расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни дуюм рақами рейтинг кори Сэндхаген бо рекорди 17.4 ва нуҳум рақами рейтинг Умар Нурмагомедов бо рекорди 17.0 рӯзи 3 август дар Абу-Даби дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Матеуш Гамрот ба чемпиони пешинаи вазни худ Чарлз Оливейра визов дод ва Оливейра бошад ба ӯ ҷавоб дод. Чарлз Оливейра, биё ин корро ташкил мекунем. Ман моҳи июл-август тайёрум, навиштааст Гамрот ва Оливейра дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт. эҳтироми ман ба Гамрот, аммо ман ба пеш назар мекунам, на ин ки ба қафо. ҳозир ҳама бо Чарлз Оливейра ҷангидан мехоҳанд. ҳама бо он нафаре ҷангидан мехоҳанд ки дар пеш истодааст. ин як ҳиссаи бозӣ аст, аммо барои ман қулай нест. мо бояд ки хуб фикр карда нигоҳ кунем ки ҳамаи кор чӣ гуна мегузарад. бале, шояд ки ман зуд бармегардум, аммо ҳозир вақте хуб барои ин муҳориба нест, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки барои Оливейра ин муҳорибаи хуб аст, чунки аз топ 5 вазни сабук Гамрот ягона ҷангваре ҳаст ки Чарлз бо ӯ ҷангидагӣ нест. чемпиони вазни ним сабук UFC Илия Топурия гуфт ки камарбанди худро зидди ки ҳимоя кардан мехоҳад. ма ба Волкановский реванш медодум. пеш аз он мешуд ки бо Брайан Артега муҳориба гузаронум, чунки ӯ аз ҳама наздик буд ки Алексро фавран шикаст диҳад, ҳатто аз се муҳорибаи Макс Холлоуэй зидди Волк. ту чемпиони БМФ-и, ту имконият дорӣ ки барои камарбанди чемпионӣ муҳориба гузаронӣ. пас камарбанди худро дар байн мон. ман гуфтум ки бо ӯ намеҷангум. агар ки камарбанди БМФ-ашро дар байн намонад, а Макс бошад мегӯяд ки ин рафтори БМФ-и нест. ту мехоҳӣ ки ман камарбанди чемпионии худро дар байн монам, лекин камарбанди БМФ-и худро мондан намехоҳӣ, гуфтааст Топурия. дӯстон, ба фикри шумо Топурия пешниҳоди дуруст кардааст ба Макс Холлоуэй, ё ин ки Макс набояд ки камарбанди БМФ-ро дар байн монад? рӯзҳои истироҳатии гузашта дар Бразилия турнири UFC 301 баргузор гардид, ки дар ин турнир ҷангвари нави UFC Маурисио Руфи рақиби худ Ҷеми Маларкиро ба нокаут равон карда ба чемпион Ислам Махачев муроҷиат кард. ман барои Ислам Махачев нома дорум, номаи хеле хуб. эй, аз рӯзҳои худ дар баландӣ будан ҳаловат бар. ман медонам ки ту ғамгинӣ, чунки ман дӯсти туро шикаст додам. аз рӯзҳои худ ҳаловат бар, чунки ба наздикӣ шоҳи нав меояд, гуфтааст Руфи. ва дӯстон, бояд гуфт ки барои Маурисио Руфи ин аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC буд. пеш аз ин муҳориба ӯ дар турнири Dana White Contender Series дӯсти Ислам Махачев Раймон Магомедалиевро фавран шикаст дода буд. ва дӯстон, албатта ки ин эълони хеле калон буд ва то назди Ислам рафтан осон нест, аммо чунин ҷангварон барои мову шумо шавқоваранд, чунки онҳо ҷангвари наванд, ҷангварони ҷавон ва дар оянда бо варзигарони мо Нурулло Алиев ва Лоиқ Раҷабов вохӯрда метавонанд, барое ки ҳамаашон дар як вазн баромад мекунанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.